мақомот ба таҳқиқи садамаи маргбор дар шаҳри Ваҳдат оғоз карданд. Дар ин тасодуфи роҳ ки субҳи имрӯз 2 июл рух дод, 11 нафар ҷон бохтанд. вазорати корҳои дохилӣ гуфт тормози мошини борбари Дулан аз кор монда бо сурат 2 мошини дигарро зер кард. ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ ин ҳодисаро пайгирӣ кардааст ва пеш аз барнома аз ӯ пурсидам ки дар бораи қурбониёни ҳодиса чӣ маълум шудааст. хиромон, вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон то кунун ба ҷуз шахсияти 2 ронанда Фирдавс Абдуллоев ва Оқил Паҳлавонов ки дар ин ҳодиса ҷон бохтанд, ному насаби қурбониёни дигари садамаро ошкор накардааст. ба иттилои ниҳод, Фирдавс Абдуллоев ронандаи мошини борбари Дулан ва сокини ноҳияи Ёвон аст. Оқил Паҳлавонов ронандаи мошини Тойота Прадо ва аз ноҳияи Рошқала будааст. вазорати корҳои дохилӣ гуфт ҳодиса замоне иттифоқ афтодааст ки тормоз ё фишанги исти мошини боркаши Дулан аз кор монда ба мошини Тойота Прадо ва мошини Опел Зефира ронандааш Сафаралӣ Кулобиев аз ноҳияи Восеъ бархӯрдааст. вазорат гуфтааст шахсияти 9 мусофири 2 мошин ки ба ҳалокат расиданд дақиқ карда мешавад. ин роҳе ки садама шудааст аз боло аз самти роҳи Кулоб Душанбе як нишебии тӯлонӣ дорад. зоҳиран Дулан аз ин нишебӣ поин мешудааст ва 2 мошине ки ба онҳо бархӯрдааст аз самти Душанбе ба самти Кулоб сафар доштанд. агар ёд дошта бошед, дақиқан ҳодисаи монанд ба ин дар соли 2023 дар шаҳри Кулоб рух дода буд ки дар он 10 нафар ҷон бохта ва 11 тани дигар ҷароҳат бардошта буданд. он замон низ тормози Дулан пас аз поин шудан аз нишебии тӯлонӣ аз кор монда ба чанд мошин бархӯрда ва сабаби ин фоҷиа шуда буд. аз ҳамкорам Муъмин инчунин пурсидам ки бо вуҷуди ҳушдорҳои ба такрор чаро чунин ҳодисаҳо кам намешаванд? бале хиромон, ман бо чанд коршинос суҳбат кардам. онҳо гуфтанд ки аз кор мондани тормозҳои мошинҳои боркаш ба чанд омил вобаста аст. ин мошинҳо аксаран аз ташхисҳои техникӣ дер мегузаранд ё аслан намегузаранд. омили дигар ки борҳо дар гузоришҳои мо низ садо доданд, аз меъёр бештар бор гирифтани ин мошинҳо аст. масалан, як мошини боркаш агар аз рӯи меъёр 20 тонна бор кашад, онҳо 4-5 тоннаи дигар изофа бор мекунанд ки ин на танҳо мошинро аз кор мебарорад, балки роҳҳоро низ хароб месозад. ронандагони бо таҷриба мегӯянд дар нишебиҳои тӯлонии Тоҷикистон барои пешгирӣ аз садамаҳо чораандешӣ нашудааст. масалан, бояд канори роҳ ҷое бошад ки агар тормоз аз кор монд, ронанда вориди ин минтақа шавад ки онҷо бо усули хос суръати мошин поин меравад. аз тарафи дигар, ронандагони чунин нишебиҳоро бояд бо эҳтиёт ва бо ист ҳаракат кунанд ки тормозҳо аз кор набароянд. ба иттилои расмии соли 2025 дар Тоҷикистон тақрибан 1400 тасодуфи роҳ ё садамаи нақлиётӣ сабт шуда, дар пайи он 643 нафар ҷон бохта ва беш аз 1500 кас маҷрӯҳ шуданд. суръати баланд ва беэътиноӣ ба қоидаву қонуни ҳаракатро сабаби тасодуфи нақлиётӣ ва маргу мири зиёд дар роҳҳои Тоҷикистон медонанд. ташаккур ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ бо ҷузъиёти ҳодисаи мудҳиши марги 11 нафар дар натиҷаи бархӯрди мошини боркаши ба 2 мошини дигар дар ҳудуди ноҳияи Ваҳдат буд. бинандагони арҷуманд, шумо дар ин бора чӣ назар доред? чаро бо вуҷуди тадбирҳои зиёд ва интиқодҳо садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳои Тоҷикистон кам намешаванд? салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.